салом дӯстони азиз, шурӯъ мекунем ба омӯзиши муҳити кори Small Basic. Хеле ки мушоҳида нишон медиҳад, дар вақтҳои охир шавқу рағбат нисбат ба барноманависӣ ё ки программирование хеле зиёд шуда истодааст. Ин ҳам бошад хеле бо суръати тез пеш рафтан ва ба ҳаёти мо ворид шудани технологияи информатсионӣ коммуникатсионӣ мебошад. Ҳамаи он шахсоне ки бо компютер сару кор доранд, дер ё зуд мехоҳанд барноманависӣ кунанд, яъне компютерро барои иҷрои ягон хоҳиш водор созанд. ин ҳамаро ширкати Microsoft дарк намуда, муҳити барноманависиро бо номи Microsoft Small Basic барои навомӯзон, барноманависони навқалам пешниҳод намуд. ба хурдии он нигоҳ накарда, Microsoft Small Basic хело қавӣ ва дар омӯзиш хело осон аст. Microsoft Small Basic ба навомӯзон имконияти омӯхтани асосҳои барноманависӣ, инчунин сохторҳои алгоритмӣ, дастури идора намудани иҷроиши равиши барнома, сиклҳо, кор бо массивҳо, файлҳо ва кор бо графикаро фароҳам меорад. Дар Microsoft Small Basic ба ҳайси забони барноманависӣ шеваи Basic истифода бурда мешавад. ин имконият медиҳад ки дар оянда бе ягон мушкилот ба сатҳи дигар гузашт, яъне оғози кор дар Microsoft Visual Basic.